Як аломати мунофиқ ҳами аст, ки вақте ки сухан гӯяд, дурӯғ мегӯяд. Мунофиқ дурӯғгӯ аст. Имрӯз дурӯғ дар байни мардум хеле ҳам зиёд шудааст. Ҳатто ба дурӯғ гуфтан боке ҳам надорад. Дар инҷа нишастааст, мегӯяд ман дар фалон ҷо ҳастам, ё дар хона аст, мегӯяд нестам. Ҳатто дар ҳамин зиндагӣ ки қадами аввали худша шаҳ арӯс дар ҳаёти мустақилона зиндагишонро мегузоранд, ибтидои ҳамон ба дурӯғ сар мешавад. Вақте хостгорӣ мераванд, аз тарафи бача бидагиам дурӯғ мегӯянд. Эй, бачаи хуб аст, панҷ вақт намоза тарк намекунад, қуръонхон аст, эй, таҳаҷҷуд мехонад, итари покдоман дигар нест, ки аки шуморо худо ита бача насиб. Ба дурӯғе мегӯянд, ки баъдан дар акша меояд, на қуръонхон аст, на бало аст, гоҳ намоз мехонад, гоҳ намехонад, ё тамоман намехонад, ё ки фалон аст, беҳмон. Дурӯғи дунё мегӯянд. Аз ҷониби духтардор ҳам бошад, дурӯғи дунё мегӯянд. Ин қадар нон мепазад, ҳунарманд, ягон кас надидааст, беруна тамоман дидагӣ нест. Баъди дар акша на нон пухта, на уту карда метавонад, ҳеҷ як беҳунар. Кино тамошо карда гаштааст.